Салому алейкум бародарҷону, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайк, подписатсия фаромӯш накунтон. Манам инҷа боғиман бародаро. ҳоли як сехтор улубчу сафед кардаги не. На худо тинҷитият имрӯз килограмм сафед мекунам. Қидем ман. Як хеле одамо дарахтои хунукзада гирифтам. Ман ягон хеле хунукзадаги не. Мана намидосми намидосмишмон ба мухчи ҳоли гулкарагиш неку мобайн томи 3-4 рӯзана гул мекунад иншоаллоҳ. Ягон ҷо хунукзадаги не, ҳама 100%. одамо як хеле одам гуфтанд ки хунукзадаги интоҳия доданд, хунукзадаги не, ҳоли дарахто гулкараги не айса ба худи сиёбой менамеду, ҳоли ҳо гулкарас ҳоли 21 март худохоҳад ила баш пухшро меша. ҳоли хокҳои охлотҳои пафтаги не, ҳоли пафтасим аҳамрӯзи омадагим боз 3 рӯз 4 як ҳафта шуда бошад, як ҳафта боз қад меҳнат. ҳамаш бишиши худохоҳад иншоаллоҳ нағз мешавад. Ягон хел хунук пунук кор намекунам. Уҷа имро 18 уҷа 21 март улабашва иншоаллоҳ нағз мешавад.